Дар дунё Худо ва пайғамбартон гуфта буд, ки агар касе як бор ла илаҳа иллаллоҳ буга, ҷаннат меравад. Чаро шумо дар дӯзахед? Оё ягон гуноҳ кардин, аз ислом дур шидед? Тамасхур мекунанд, масхара мекунанд. Ба муҷарради масхара кардан, Аллоҳ таборак ва таоло ҳамун касе ки масъулияти дӯзаха доранд, мега, ки дар дӯзах бибинанд, агар касе як бор ла илаҳа иллаллоҳ гуфта бошад, дӯзах бурда мешавад. Ман намехоҳам, ки мусулмон тамасхури ва масхараи ки бошад, кофиро бошад. Ҳоло бин, талаби илм, як масъаларо донистан, ин ҳам талаби илм мегӯяд. Вақте ки рӯзи қиёмат гурӯҳ гурӯҳ дӯзах мераванд, Аллоҳ таборак ва таоло нигоҳ мекунад, ки дар байни онҳо як аҳли илм ҳам ҳаст. Аллоҳ мегуфтааст: қиф, манш кунед, ман дар дунё ира илм додам на ба хотире ки шумо иро дӯзах баренш, бимоненш, бирава ба ҷаннат. Чӣ қадр талаби илм неъмати бузург аст, яъне як фарзи Худоро донистан.